Вобаста ба талабот ва фароҳам будани шароити мусоид, сокинони вилояти Хатлон сол то сол самти лимӯпарвариро рушд бахшида, натиҷаҳои дилхоҳро ноил гардида истодаанд. Тибқи иттилои масъулини Сарраёсати кишоварзӣ, айни ҳол дар ҳама шаклҳои хоҷагидории вилояти Хатлон майдони гармхонаҳои парвариши лимӯ 384 гектар буда, ҳосилнокӣ ба ҳисоби миёна аз ҳар як гектар 283,8 сентнерро ташкил менамояд. Бо назардошти он ки талабот дар дигар кишварҳо низ нисбат ба лимӯи Тоҷикистон зиёд аст, ҳамасола баробари он ки аз натиҷаи заҳмати хоҷагидорон талаботи бозори дохилӣ қонеъ карда мешавад, ҳамзамон садҳо тонна лимӯи хушсифатро соҳибкорон ба давлатҳои дуру наздик содирот менамоянд. Мавзӯъро ҳамкоронамон Самандар Шоев ва Искандари Саид идома медиҳад. Хатлон яке аз калонтарин вилоятҳо дар самти содироти молу маҳсулоти кишоварзӣ, аз ҷумла лимӯ, ба шумор рафта, ҳамасола вобаста ба талабот ва имконот майдони гармхонаҳои лимӯпарварӣ зиёд карда мешавад. Дар ин замина сол аз сол соҳаи лимӯпарварӣ дар минтақаи Бохтари вилояти Хатлон рушду нумӯ карда, бо тавсияву роҳнамоиҳои деҳқонони ноҳияи Ҷайҳон ҳамасола дар дигар шаҳру ноҳияҳои вилоят низ майдони гармхонаҳо васеъ гардида, дар таъмини рушди ин соҳа мусоидат менамояд. Дар вилояти Хатлон дар ҳама бахшҳои хоҷагидорӣ майдони 384 гектар гармхонаҳои лимӯпарварӣ фаъолият мекунанд, ки дар соли 2024 аз ин майдон 10 327 тонна лимон истеҳсол гардид, ки ҳосилнокии он аз ҳар як гектар ба 283,8 сентнерӣ баробар мебошад. Кишоварзону деҳқонони вилояти Хатлон ҳамасола кӯшиш менамоянд, ки истеҳсоли инро сол аз сол афзун намоянд. Талабот ба лимон дар бозорҳои дохилӣ чӣ дар хориҷӣ сол аз сол зиёд мегардад. Ҳамасола деҳқонон ва кишоварзони вилоят кӯшиш менамоянд, ки истеҳсол ва васеъ намудани майдони ин намуди меваи ситрусиро зиёд намоянд. Таваҷҷӯҳи хоҷагидорону кишоварзон баҳри зиёд намудани майдони гармхонаҳои лимӯпарварӣ ва афзун намудани истеҳсоли он зиёд мегарданд. Ҳамин аст, ки бозорҳои мамлакат ба ин намуди маҳсулот таъмин ҳастанд ва кишоварзону деҳқонони вилояти Хатлон кӯшиш менамоянд, ки содироти онро ба хориҷи кишвар зиёд намоянд. Соҳибистиқлолии мамлакат баҳри рушди ҳама самтҳои хоҷагии халқ шароит фароҳам оварда, дар баробари бунёди иншооти маишиву хизматрасонӣ, ҳамчунин аз ҷониби соҳибкорон теъдоди зиёди сардхонаҳо мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд, ки дар онҳо ҳазорҳо тонна маҳсулоти кишоварзӣ, аз ҷумла лимӯ, нигоҳ дошта мешавад ва ин раванд ҷиҳати талаф наёфтани маҳсулот замина мегузорад. Лимӯ, ки яке аз меваҳои ситрусӣ буда, барои саломатии инсон фоидаи калон дорад. Талабот ба ин намуди мева бисёр аст ва барои ҳамин дар ҷамъияти саҳомии комбинати хӯроквории шаҳри Бохтар сардхонаҳо сохтем, ки ҳамин ҷа ҳамин намуд маҳсулотҳоро дар ҳама фасли сол захира карда бароварда шавад. Ҳоло дар ҳамин анбори комбинати хӯроквории шаҳри Бохтар ҳозира шуда, ҳаминҷа 15 тонна лимон захира дорем. Бо истифода аз шароити фароҳам гардида, кишоварзони вилояти Хатлон дар баробари таъмини талаботи бозор бо маҳсулоти тару тоза, содирот ба хориҷи кишвар, ҳамзамон миқдори муайяни маҳсулоти хушсифатро дар анбору сардхонаҳо нигоҳ дошта, ба ин васила дар ҳама фаслҳои сол фаровонии бозори истеъмолии ҳамватанонамонро таъмин месозанд. Тавре масъулини соҳаи кишоварзии вилояти Хатлон иттилоъ доданд, имсол дар қаламрави вилояти Хатлон ҳосили лимӯ нисбат ба соли қаблӣ хубтар ба назар расида, аз ин ҳисоб танҳо дар соли 2024 2000 тонна лимӯ ба хориҷи кишвар содирот гардидааст. Вилояти Хатлон яке аз калонтарин содироткунандаи маҳсулоти кишоварзӣ дар қаламрави Ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор рафта, ҳамасола аз қаламрави вилоят ҳазорҳо тонна маҳсулотҳои кишоварзии хушсифат ба хориҷи кишвар, пеш аз ҳама ба давлатҳои Россия, Қазоқистон, Покистон содирот карда мешаванд. Бояд қайд кард, ки имсол ҳосили маҳсулотҳои кишоварзӣ дар вилоят хеле хуб буда, дар давоми соли 2024 19 740 тонна маҳсулоти кишоварзӣ аз қаламрави вилоят ба хориҷи кишвар содирот кард, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 12 ҳазор тонна зиёд буда, ҳаҷми маблағ 5,5 миллион долларро ташкил додааст. Яке аз маҳсулотҳое, ки имрӯз дар хориҷи кишвар харидори хуб дорад ва бо сифати баланд, бо таъми хуб имрӯз харидорони зиёде дорад дар давлатҳои Россия, Қазоқистон, ин лимӯ мебошад. Бояд қайд кард, ки ноҳияи Ҷайҳун яке аз ноҳияҳои калонтарини истеҳсолкунандаи меваи лимӯ буда, меваи лимӯ ҳама сола дар гармхонаҳои ин ноҳия парвариш ёфта, баъдан захира ба бозорҳои дохили кишвар ва ба хориҷи кишвар содирот карда мешаванд. Мусоид будани шароиту иқлими ноҳияи Ҷайҳуни вилояти Хатлон ба деҳқонон имкон фароҳам овардааст, ки парвариши меваҳои ситрусиро ба таври васеъ ба роҳ монда, ин самти афзалиятноки соҳаи кишоварзиро рушд бахшанд. Дар ноҳия дар майдони 300 гектар лимонпарваришгоҳҳо ҳаст, ки 7900 тонна ҳосил ба даст овардаанд дар соли 2024. Албатта, чӣ тавре ки мушоҳида мешавад, кишоварзон дар соҳаи лимӯпарварӣ таҷрибаи хуб доранд. Сол аз сол майдони лимӯпарваришгоҳҳо зиёд карда шуда истодаанд ва истеҳсоли он низ зиёд карда шуда ба роҳ монда шудааст, ки боиси фаровонии бозори истеъмолии мамлакат мебошад. Мушоҳидаҳо нишон медиҳанд, ки бо мурури замон ситруспарварони ноҳия дар ин самт таҷрибаи бои кориро аз худ карда, дар баробари истеҳсоли фаровони меваи лимӯ, ҳамчунин ба таъмини дигар лимӯпарварони ноҳияҳои гирду атроф бо қаламча ва ниҳоли он саҳми беандоза гузошта истодаанд. Лимӯпарварӣ аз самтҳои муҳиму манфиатбахши соҳаи кишоварзӣ ба ҳисоб меравад. Бо дарки ин маънӣ, сокинону хоҷагидорони шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ба хотири ба даст овардани ҳосили фаровони ин меваи ситрусӣ ҳамасола майдони гармхонаҳоро васеъ менамоянд. Айни ҳол, ки фасли сармо ҳукмфармост, дар гармхонаҳои хоҷагидорон ва сокинони ноҳияи Ҷайҳун то ҳол меваи лимӯ ба мушоҳида мерасад, ки ин ҳам аз натиҷаи меҳнати пурсамари сокинони ин минтақаи гармидӯст башорат медиҳад. Лимӯпарварони шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ҷиҳати манфиатбахш будани соҳаро хуб дарк карда, ҳамасола теъдоди гармхонаҳои лимӯпарвариро афзун менамоянд ва ба ин васила дар таъмини бозорҳои мамлакат бо ин меваи серталабот саҳмгузорӣ менамоянд. Имрӯз кишоварзон дар захираи худ аллакай барои боз дар оянда содирот кардан маҳсулотро нигоҳ дошта истоданд. Ва бояд қайд кард, ки ҳамаи сохторҳои марбутае, ки имрӯз барои дастгирии кишоварзон, барои дастгирии соҳибкорон омода ҳастанд ва дар муҳлати кӯтоҳтарин расмиятҳои гумрукӣ ба асос гирифта шуда, ба хориҷи кишвар содирот карда мешаванд. Ба хотири тақвият бахшидани самти ситруспарварӣ, имрӯзҳо қариб дар ҳама қитъаҳо бунёди гармхонаҳои лимӯпарварӣ ба мушоҳида мерасад, ки ин аз таваҷҷӯҳи кишоварзон ба парвариши ин нав меваи ситрусӣ дарак медиҳад. Имрӯзҳо лимӯпарварони вилояти Хатлон қисмати беши ҳосилро ҷамъоварӣ карда, мақсад доранд дар мавсими нави кишт бо васеъ намудани майдони гармхонаҳо ва афзун намудани истеҳсоли лимӯ дар таъмини сокинон бо ин нави меваи ситрусӣ саҳми арзанда гузоранд. Самандар Шоев, Искандари Саид, вилояти Хатлон, барои барномаи таҳлиливу иттилоотии Тоҷикистон.